обанбори бузург ва атрофи дарёи Волга яке аз мавзеъҳои зебову шинохтаи шаҳри Конаковои вилояти Твер муаррифӣ мешавад. дар мавсими тобистон аз ҳисоби оилаҳои муваққатан зиндагӣ ихтиёрнамудаи шаҳри Москва сайёҳони дохилии Федератсияи Россия ва дигар кишварҳо ин макон нисбатан серода мегардад. намояндаи раиси ҷамъияти тоҷикони вилояти Твер дар шаҳри Конакова Нурмаҳмад Охунов мавқеи тоҷиконро низ дар ин минтақаи Федератсияи Россия устувор ва фаъолияти онҳоро назаррас арзёбӣ кард. аксари ҳамватанон дар шаҳри Конаков аз солҳои 95 зиндагӣ ихтиёр кардаанд. имрӯз шумораи тоҷикони муқимӣ зиёда аз 200 оиларо ташкил медиҳад. дар мавсими корӣ бошад зиёда аз 1000 нафар ҳамватанон ба шаҳри Конакова муваққатан сафар мекунанд. вобаста ба имконият мо ба онҳо кӯмаки худро мерасонем. тоҷикони муқими шаҳри Конакова вобаста ба талабот дар самтҳои гуногун фаъолияти худро баромода, қисмати муайяни онҳо ба тиҷорати маҳсулоти кишоварзӣ шуғл меварзанд. ба гуфтаи онҳо фурӯши маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар 4 фасли сол харидори худро дорад ва чунин тарзи фаъолият нисбатан сердаромад аст. тоҷикон асосан дар бозори ҳамин шаҳри Конакова ба фурӯши мева машғуланд. мевафурӯшӣ дар 4 фасли сол харидори худро дорад. дар канори шаҳри Конакова ҳамватанони мо оилаи Каримово дар парвариши чорво таҷрибаи худро васеъ менамоянд. бо назардошти он ки талабот ба гӯшти хушсифат сол то сол зиёд мегардад, якчанд сол қабл дар ин ҷо оилаи Каримово фермаи чорводорӣ таъсис доданд. айни замон дар фермаи онҳо беш аз 70 чорвои калон парвариш карда мешавад. дар бештари нуқтаҳои хизматрасонии шаҳри Конакова низ тоҷикон роҳбарӣ ва фаъолият мекунанд, зеро лаззати хӯрокҳои тоҷикӣ барои дигар халқу миллатҳо ба хубӣ ошност ва аксар таомҳои миллии мо ҳатто хӯроки писандидатарини онҳо гаштааст. тоҷикони муқими шаҳри Конакова дар кӯмаку дастгирии ҳамдигар ҳам ҳамеша омодаанд. дар ин самт намояндаи раиси ҷамъияти тоҷикони вилояти Твер дар шаҳри Конакова Нурмаҳмад Охунов ҳамеша аҳамияти хоса медиҳад. натиҷаи муваффақият ва пешравии фаъолияти худро онҳо танҳо аз сарҷамӣ ва ҷиддият ба кору эҳтироми ҳамдигар арзёбӣ менамоянд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, вилояти Твер, ҷаҳонамо.